ҳайати мунтахаби Тоҷикистон барои бозии ниҳоии марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 бар зидди Филиппин охирин тамринҳои худро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор кард. Ситоди мураббиёни мунтахаби Тоҷикистон таҳти роҳбарии Горан Стеванович ҳайати дастаро барои бозии ниҳоии марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 бар зидди тими Филиппин, ки имрӯз дар Ҳисор баргузор мешавад, эълон кард. Дар ин рӯйхат 3 дарвозабон, 10 ҳимоятгар, 8 ним ҳимоятгар ва 4 ҳамлагар пешбинӣ шудааст. Рӯйхати ниҳоӣ барои бозии 23 бозигарро дар бар мегирад. Ба иттилои масъулини федератсия, ҳамаи бозигароне, ки ба тамринҳо фаро гирифта шудаанд, дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор доранд. бозӣ ҳалкунанда дорем бо тими миллии Филиппин ва аз ҷиҳати ҳам ҷисмонӣ ҳам саломатӣ ҳами бозигаро омода ҳастанд. ягон мушкилӣ зиёде дида намешавад. барои ҳамин ҳамаи бозигарон мехоҳанд ки барои ғалаба ба майдон бароянд. саломатии онҳо ҳамаш хуб ҳастанд. Амирбек Ҷурабоев, ки қаблан дар тамринҳо ҷароҳат бардошта буд, қарор мерафт, ки бо эҳтимоли зиёд дар бозӣ иштирок накунад, аммо худи ӯ дар тамрини охирин дар майдон буд ва ҳамроҳи дигар футболбозон машқварзӣ мекард. Ҷурабоев изҳор медорад, ки вазъи саломатиаш хуб аст ва сармураббии даста муайян мекунад, ки фардо ӯ ба бозӣ мебарояд ё на. 4-5 рӯз камтар ҷароҳати хеле гирифтем аз миён. барои ҳамин ҳози ҳар рӯз беҳтар шудааст. ҳамин шав аниқ меша, ки ма пага ҳайати асосӣ бозӣ мекунам ё на. бозии шашуми даври интихобии ҷоми Осиё 2027 дар гурӯҳи А байни Тоҷикистон ва Филиппин имрӯз соати 19 дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор мегардад. Мунтахаби кишвари мо дар сурати ғалаба ё мусовӣ намудан метавонад рӯйхати ҷоми Осиё 2027ро пас аз анҷоми вохӯрӣ ба даст орад.